дар варзишгоҳи шаҳри хуҷанд чорабинии мудофиавӣ ва сафарбарӣ баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур мардони аз синни 18 то 55 сола иштирок намуданд. Кормандони мақомоти низомӣ бо шаҳрвандони касбу кори гуногуни дар ҳайати захира буда суҳбат карданд. Сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Собирзода мегӯяд, шаҳрвандоне ки дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардаанд, мактаби бузург барои ватан аст. рисолати асосии ҳар як фард ин ҳимояи марзу буми хеш мебошад. интернет мебинем ки имрӯз дар Украина чӣ ҳодисо, чӣ ҷанг байни Россия ва Украина ки аз соли гузашта аз моҳи феврал оғоз гардид. албатта бештаре ки барои заминшон меҷанганд украинцо намихел батальонҳои мудофиаи ҳудудӣ. Украина бар зидди Россия ҷанг карда наметавонад. вале намихел мардум, шаҳрвандое ки имрӯз дар эҳтиёт қарор доранд, анамо одамо бештар меҷанганд. гузашта пурсидем, шахсое ки хизмат кардагӣ умуман кам. дар чорабинии мудофиавӣ ва сафарбарӣ техникаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳр низ истифода шуданд. дар идомаи чорабинӣ раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода таъкид дошт ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон тамоми шароитро фароҳам овардааст. аз ин лиҳоз содиқонаю софдилона ба ватан модар хизмат намуда, қарзи шаҳрвандиро иҷро карда, давлату ҷомеаро ҳифз бояд намуд. мегӯям ки иштирок дар машқи низомӣ аз ҷанг душвор аст. ин бесабаб нест. воқеан ҳам масъулияти азим ва ҷиддиро чунин машқҳои низомӣ аз ҳар як иштирокчии он талаб дорад. мушоҳидаҳо собит намуданд ки воқеан ҳам бо далериву чолокӣ дар як муддати кӯтоҳ аскарону афсарон ва шаҳрвандони дар эҳтиёт буда бо техникаву лавозим ва олоти ҷангӣ дар маконҳои муайяншуда саф кашиданд. шаҳрвандони дар ҳайати шахсӣ ва захиравӣ буда дар чорабинии мудофиавӣ ва сафарбарӣ фаъолона иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки шаҳрвандон дар ҳама ҳолат омодагии худро барои ҳифзи давлату ҷомеа изҳор доштанд. мақсади баргузории чорабинӣ ҳарчи бештар зиёд намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи амнияти давлату ҷомеа, зиндагии осоишта ва иродаи мустаҳкаму садоқат ба ватан мебошад.